ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату. Рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Духтаро, соат 4:30 шуд. Мо такси заказ кардем. Ако сафар ба аэропорт дорем. Имрӯз рӯзи рафтани мо мебошад. Духтаро, барои мо дуогӯй бошед. Мо мошинда шиштем, ако рафтестем. Дар РАСИДЕМ соат худаш қариб 5 шудестай. ози бошад, мо сумкоя мегирем. Рафтесем, якта арбача вай кардем. Гуфтан ки то дарони амон вақти регистратсия мекунем, то ҳамонҷа медарорам, ёрдам мекунам, та гуфта. Мо сумкоя ҳавай додем ва ё гирифта бурдестиан. Ма кати апам, модарҷонам, амакаса рафтестем. соати 5:30 регистратсия сар мешад. соати 8:00 парвоз астай. имрӯз некем борон. духтаро ҳозир бошад, регистратсия сар нашудай. соат қариб худаш 5:30 шудестай. регистратсия то ҳол сар нашудай. ҳозир Екатеринбург дига шаҳрҳоя вай кардестиям. вақти Жуковский мо ӯзи дертар будай. ҳайш дард мекунем. духтаро, аинҷа гузаштамо холас ба давоми гапро мегӯям чӣ гап шуда. ози самолёт нест, соат 7:30 шуд, нест. Ягон самолёт бояд 7:30 да мо даруни самолёта бошем. духтаро, мо барвақттар омадем. даруни самолёта шиштем. Инаин дигаро одамо шида дорем, иноям дароянд. баъд хулас хай парвоз дорад. мо 8-ум рядаем. амин се ряд кӯдаком, якта дига духтарчам айвай ряда шистагиай.
духтаро бояд самолет заправка кунад. мо ози бошад аэропорти Туркманистон меравем. Инҷада самолет заправка мекунад, қариб 1 соат унҷа ба меистад, боз парвоз мекунад. хулас аз бан чанд соат мегузарад ба хиёлам. кати кӯдакои майда беҳад қин. ҳамин самолет фақат одамои кӯдакдор кати мо рафтиянд. беҳад одамои кӯдакдор бисёр буданд. ҳар яктаи мо 4та 3та 2та 5та ҳамин хел кӯдак доштем. хай кӯдакои ма он қадар ғам надоданд, баахлак буданд. ҳар якташон дасташонда планшет, ҳамин телефон тамошо карда шиштанд. хай хулас ҳамин хел духтаро бинед чӣ хеле шаҳри Туркманистон чӣ хеле зебояй, чӣ хеле хушрӯяй. ай дуруй ҳамин хел аҷоибот мегӯй, ҳамин хел сохтагӣ борин бошанд. ҳар якташ майдача ранги проекта ҳаст ку тайёр ҳаст хоначаҳо майдача ҳамин хел борин аҷоибот шаҳри зебо. хулас ҳамин хел духтаро ози мо инҷа заправка мекунем. тоҷикистонда мана бисёр ман карданд аз сабаби ки ман паспорти тоҷикӣ нагирифтам катӣ. мана бисёр хапиданд, мана гуфтанд протокол мекунем, туя намегузаронем, билетат месӯзад, ҳам боз 5000 дига штраф мекунӣ. хулас ҳамин хел ман беҳад сиқ шудам. кӯдако ғам доданд, зурам омад, гирьяам кардем. хай ҳамаш да шукри аллоҳ ки ба осонӣ гузарондем. фақат худоро доштам, фақат гуфтам ки худовандро дорам, аз беғарисо дига ҳеҷ киам надорам, да ман кӯмак кун. гуфтам хело гуфтам, худованд кӯмак кард. да 1 минутак ҳамон духтарак розӣ шуду мана гузаронд. шукронаи аллоҳ мекунем ки чӣ орзуи дорам худованд ҳама вақт ба орзуҳо мерасонад. инҷа да истодем аэропорта, ози яку заправка кунад. якбора ҳам завтрак ҳам обед якҷоя карда ҳамин хел бутерброди калон мода оварданд. духтаро мо аэропорти Жуковский даем. АЛЬХАМДУЛИЛЛОХ ки духтаро мо расидем соҳу саломат. соати 4 қариб 5 тоҷикистон мо расидем. хайр духтаро, дар амони худо бошед.